دوستان عزیز، در جای فروش پارترها که بانگاه ها قرار داریم، از نرخ و نوای آنها برای شما معلومات میدیم. دوستان اگر نوار برای شما معقول شده باشد، حتما لایک ماندن و آبونه شدن را فراموش نکنید. در کامنتاری ها چی درخواست داشته باشید بنویسید، ما حتما اجرا میکنیم. ماشین نوبتی ما پورتر 2 سالش 2008 ماشین وگانده. балонош дар ҳолати хуб. ин дохили салон, 2 электропакет, пробегаш 93000 километр. ин магнитофон, коробкаш механик. ин ҳолати салони мошин, сиденияш кожини мебошад. ин ҷои боркишонии мошин бисёр дар ҳолати хуб. мотор прахсой, сӯзишвори дизелми? Дизел. расходаш 8-0 литр ба 100 километр мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 75000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 855 52 50. мошин навбати мо Libera солаш 2006 мошин вагонде. ёдовар мешавем ин мошин бо дархости мухлисо ба навор гирифта шудааст, чунки зиёдтар комментариҳо менависанд ки як Libera бигир гуфте. ин балонош дар ҳолати хуб. дохили салон, 2 электропакет, пробегаш 254000 километр. ин CD плеер, коробкаш механик. ин ҳолати салони мошин, сиденияш кожини мебошад. ин бо сидениёи пеш абагреф мана. чӣ хеле ки дида истояд, расходаш 10 литр ба 100 километр мегардад. ин ҷои боркишонии мошин бисёр дар ҳолати хуб. Hyundai Libera. нархи мошин 75000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 999 0036. Porter 2 солаш 2009 мошин вагонне. балонош дар ҳолати хуб. ин 2 электропакет, инҷа сентр замок, пробегаш 122000 километр. инҷа CD плеер, коробкаш механик. ин ҳолати салони мошин, сиденияш кожини мебошад. ин ҷои боркишонии мошин, ҷои боркишонии мошинам дар ҳолати хуб. ёдовар мешавем расходи ин мошино 10 литр ва 100 километр мегардад. мотораш CRD мебошад. нархи мошин 70000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 779 26 66. Porter 2 солаш 2008 мошин вагонне мебошад. балонош дар ҳолати хуб. ин расходаш 10 та 100 километр мегардад. дохили салони мошин, 2 электропакет, пробегаш 239000 километр. инҷа магнитофон, коробкаш механик. ин ҳолати салони мошин, сиденияш кожини мебошад. ин ҷои боркишонии мошин, ҷои боркишонии мошин ба дараҷаи аъло. чӣ хеле ки дида истодед нав. мана
мотори инҳо CRD мебошад. нархи мошин 75000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 772 22 11. Kia Bongo 3 солаш 2010. балонош дар ҳолати хуб расходаш 10-100 км мегардад. ду электропакет ҳай пробег оли маълум не. инҷа магнитофон, коробкаш механик, оли пробегашам мефаҳмед. аккумулятораш нест. ин ҳолати салони мошин сиденияш кожинӣ мебошанд дар ҳолати хуб. мини ҷои боркишонии мошин. ҷои боркишонии мошинам дар ҳолати хуб. мотори инҳо интеркулер. нархи мошин 80000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 777 77 83. Porter 2 солаш 2009. мошин вагонли. балонош дар ҳолати хуб. инам расходаш 10-100 км мегардад. ин ду электропакет пробегаш 132000 км. инҷа магнитофон, коробкаш механик. ин ҳолати салони мошин. сиденияш кожинӣ мебошад. ин ҷои боркишонии мошин. мотораш CRD мебошад. ниҳоят 10-100 км мегардад. нархи мошин 70000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 777 77 83. Volkswagen Crafter солаш 2008. вагонли, мошин вагонли. ин балонош дар ҳолати хуб. дохили салона мебинем. пробегаш 287000 км. ин CD плеер, борто компютер, ин коробкаш механик, ду айрабаке. ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. салони қафош. хоҳишмандон метавонад обшивка кида ҷои мусофиркашон кидани ё барои боркашонӣ бошад худаш мешад. кимчиҳе ки хоҳиш дошта бошад ҳамон чизиша мекунад. мотор 2.7. нархи мошин 150000 сомон бо савдо мешавад. телефон чанд? 788 телефон барои маълумот 92 788 1175. 788 1175. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед? пас наворбардорони касби студияи баҳодур дар хизмати шумо. студияи баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастрафт дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.